чанд рӯз пеш Терри Анри дар барномаи телевизионие иштирок кард ки ҷолиб гузашт. Собиқ капитани Арсенал ишора кард ки ӯ дониши кофии футболиро дорад. Анри соли 1998 дар ҳайати Фаронса қаҳрамони ҷаҳон шуда буд ва айни ҳол мехоҳад ки тағйиротҳое ба футбол шавад ки ҷолибият дар бозиҳои имрӯза бештар гардад. Ӯ якчанд ишораҳо ҳам ба қоидаҳои феълии футбол карда гузашт. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Анри аз кашол додани вақти бозӣ бисёр нороҳат аст. Ӯ илоҷи ин масъаларо ёфтааст ва ба ақидааш кӯмаки худро ба футбол хоҳад расонд. Анри мегӯяд ки ба ҷои корти зард нишон додан дар кашолдиҳии вақт бояд ки футбол монанди регби амал кунад ва дар чунин ҳолатҳо зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шавад. Ин метавонад садди роҳи нозу нузи футболбозон шавад. Яъне Анри мегӯяд ки новобаста аз дар куҷо вақткашӣ шудан, довар бояд 25 ярд дуртар аз дарвоза зарбаи ҷаримавӣ таъин кунад. бозингарон дар ин сурат аз вақткашӣ худдорӣ мекунанд ки дастаашон имтиёз аз даст надиҳад. Ана баъд бозиҳо аз дақиқаҳои аввал то 90 ҷолиб сипарӣ мешаванд. Анри мехоҳад ки дастаҳо барои 3 ё зиёда аз он гол задан иловатан имтиёз гиранд. Албатта ки ғалаба кардан 3 имтиёз ба даста меорад, вале агар аз 3 гол бештар ба самар расонида шавад, дастаҳо иловатан ҳам хол мегиранд. Аз ин ҳам ҷолибтар ин мешавад ки агар даста мағлуб ҳам гардад, аз ҳисоби голҳо метавонад хол гирад. Масалан, дар сурати 5-3 анҷом шудани бозӣ ҳар ду даста имтиёзи иловагиро мегиранд. Ин чиз бозингаронро барои голи бештар задан мебарад ва бозиҳо шавқовартар сурат мегиранд. дастаҳо танҳо барои ғалаба кӯшиш намекунанду ҳамчунин голи бештар мехоҳанд ба самар расонанд. голи бисёр бошад барои мухлисон ҳамеша шавқовар аст. суханони Анри то ҷое ҷон дорад. ҳамин қоидаи қайд карда шуда ба қонуни пешинаи голҳои дар сафарзадаи Лигаи Чемпионҳо монандӣ дорад. яъне дар ҳар ду маврид дастаҳо кӯшиши бештар мекунанд. ана ба қоидаи навбатӣ бошад, мо ҳам розӣ ҳастем. Анри мехоҳад ки доварон ва бозингарону мухлисон бештар наздикӣ дошта бошанд. ӯ мехоҳад ки баъди бозиҳо пресс-конференсия бо доварон ҳам ҷорӣ шавад ки қарорҳои худро шарҳ диҳанд. акнун ба баъзе ҳолатҳои баҳсноки доварон нигоҳ карда гуфтан мумкин аст ки ин қоидаи хело зарурӣ аст. Масалан, мо то ҳол намедонем ки чаро довар голи Бруноро ба дарвозаи Сити дар бозии дуюми дербии онҳо бекор накард. довар аввал як қарорро қабул кард, баъдан бошад ба суханони довари канорӣ ва вар гӯш карда қарори худро иваз кард. албатта мухлисон мехоҳанд фаҳманд ки чаро ин гуна шудааст ва сабабаш дар чӣ аст. ба рушди бозиҳои футбол нигоҳ карда ҳатман бояд ақидаи мухлисон ба назар гирифта шаванд. Анри ҳамчунин мехоҳад ки бозингарон дар трансферҳои худ зирактар бошанд. яъне футболбоз бояд каме пасманзари дастаҳоро дида баъдан гузариш кунад. ин қоидаро шарҳ дода ӯ мисоли ҷолибе овард ки Алексис Санчес аз Арсенал ба МЮ гузашта буд. Санчес ҳанӯз аз тамринҳои аввалинаш медонист ки интихоби хато кардааст, вале пешагӣ ҳама ҷузъиёти дастаро баррасӣ накарда буд. трансфер набояд фақат ба пули пешниҳодшуда дахл дошта бошад, балки бозингар бояд оиди ояндаи худ ва карьерааш фикр кунад. дар охир бошад қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо дар соли 2009 пешниҳод дорад ки бозингарон бояд муваққаттан иваз карда шаванд. баъзан вақт футболбозон бо ҷароҳат тарки майдон мекунанд, вале баъзе вақти дигар бошад мушкилии чанд дақиқа пеш меояд ки барқароршавиро талаб мекунад. даста бошад маҷбур аст ки ивазкуниро ба роҳ монад. барои ҳалли ин мавзӯъ Анри мехоҳад ки бозингаронро бояд барои чанд дақиқа иваз кунанд ки ҳолат беҳтар шавад. вақте бозингар омодаи бозӣ ки шуд, бояд ки ба бозӣ ҳамроҳ шавад. ин қоидаро Премер-лига кӯшиш дорад амалӣ созад, вале додгоҳи варзишӣ ҳоло иҷоза надодааст. Премер-лига ва Чемпионшип мехоҳад ивази муваққатии бозингаронро иҷозат диҳад. ин фишорро болои духтурон ва мураббиён кам мекунад ки дарҳол чораҳои заруриро меандешанд. яъне ин қонун иҷозат медиҳад ки бозингар дар вақти ҷароҳат бардоштан ба вақти муайян аз майдон мебарояду худро барқарор карда ба бозӣ ҳамроҳ мешавад. агар бозингар худро нороҳат ҳис кунад, пас ӯро метавонанд дигар ба майдон набароранд. новобаста аз эътирозҳо дар Англия мехоҳанд ки ин қоидаро ҷорӣ созанд. агар дар оянда ин гуна ҳодисотро дидед, ҳайрон нашавед. дӯстон, шумо боз кадом қоидаҳоро мехоҳед ки дар футбол ворид кунед?
ҳатман дар комментария қайд кунед ва пайгири наворҳои ҷадид бимонед.